Ассалому алайкум бародарои ҷон, акои ҷон, ҳама каса созен хубен. Худованд ҳар як шумо нигаҳбон боша ва аҳли оилатона аҳ муҳтоҷи номардотон накуна. Бародарои ҷон, ай ҳаматон илтимос дар канали мо подписатсия кунед, як дона лайк рамонед, канали мо пешравиш хуб шава. Ба худо қасам бародарои ҷон, ҳамин чӣ банки дорум даромадам нигоҳ додам, курс 141 сомон штагия, яъне боло рафтагия 1000 рубл. Ина бовар кунед, нигоҳ кунед. Бонки Миллии Тоҳистон 10,000 рубл 141 сом, Бонки Эстиқра 10,000 рубл 141, Алифбонк 1000 рубл 141, аввалин бонки молиявии хурдам 1000 рубл 141 бародари 38. Ин бонки байналмилалиам Газкоммерцбанк ҳам Коммерцбанк. Бародарои ҷон, бовар накунед, ин аз Питаминбанкам 1000 рубл 141 сомон. Бародарои азиз, ай ҳаматон хоҳиш мекунам, илтимос дар канал подписатсия кунед, як дона лайк рамонед ва касое ки подписатсия мекунанд, илтимос фикрҳои худтон дар комментария бинависед. Ман рост мегӯям ё дурӯғ, бародарои азиз. Худованд нигаҳбони ҳар як шумо бошад. Имрӯза курса, яъне 6 май